ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. мо якчанд ахборотҳои нав айни ҳол дастрас кардем ки ба шумо пешниҳод мегардонем. аввалин ахбороти мо оиди Иди Қурбон ва оё намози ид дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастаҷамона баргузор мешавад ё ин ки не. Шӯрои уламои марказии исломии Тоҷикистон расман санаи таҷлили Иди Қурбонро тасдиқ намуд. Иди Қурбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо намози дастаҷамона доир мешавад. Ба иттилооти манба намози дастаҷамона доир мешавад ки замони баргузории он соати 6:30 муайян карда шудааст. Гуфта мешавад имомхатибон вазифадор гаштанд ки дар мавъизаҳояшон таваҷҷӯҳи мардумро ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, илмомӯзии наврасону ҷавонон ва расонидани кӯмаки моддӣ ба ятимону бепарасторон, пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ва сарфаю сариштакорӣ ҷалб намуда худашон намунаи ибрати дигарон шаванд. Яъне ки Иди Қурбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 20 июл тасдиқ шудагиае ва хушбахтона намози ид баргузор мегардад соати 6:30. ахбороти навбатӣ оиди ҳаракати нақлиёт дар Душанбе маҳдуд мешавад. Чанд рӯз ва дар кадом самт? Шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ дар бораи қатъи ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои пойтахт қарор баровард. Аз 15 то 18 июл дар чораҳаи кӯчаи Садриддин Айнӣ бо гузаргоҳи кӯчаи Муҳаммадӣ ноҳияи Шоҳ Мансур шаҳри Душанбе ҳаракати нақлиёти автомобилӣ муваққатан қатъ карда мешавад. Омадааст дар қарори раиси шаҳр. инчунин қайд кардан мумкин аст ки сабаби маҳдудият дар роҳҳо корҳои сохтмонӣ мебошад. ахбороти дигари мо дахл дорад ба шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё шахсиятҳое ки айни ҳол ба Федератсияи Россия сафар карданиянд. мо якчанд рӯз пеш як навор карда ба шумо фаҳмонда будем ки Федератсияи Россия, президенти Россия қонуна бояд имзо монад ки дар ӯ қонун оиди аз муоинаи тиббӣ гузаштани муҳоҷиро ё ки бемор набудани муҳоҷиро омадагӣ ҳастай ва шахсиятҳое ки агар ӯ навори моро тамошо накарда бошанд як бори дигар мефаҳмонем ҳамашаву. лекин мавзӯи мақсади асосии гап ҳамие ки қонуне ки мо гуфтем гузаштем аллакай аз ҷониби президенти Федератсияи Россия ба имзо расид ва аллакай дар амал истифода мешавад. барои муҳоҷирони меҳнатӣ изи ангушт ва муоинаи тиббӣ барои муҳоҷирон ҳатмӣ шуд. акнун барои кор дар Русия муҳоҷирони меҳнатӣ бояд итминон дошта бошанд ки изи ангуштонашон гирифта шавад, аз муоинаи тиббӣ гузаранд ва аксбардорӣ кунанд. қоидаҳои нав ба хориҷионе низ дахл доранд ки дар низоми бидуни раводид ба муддати тӯлонӣ зиёда аз 90 рӯз ба кишвари Федератсияи Россия омаданд. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки ҳар шахсияте ки аллакай вориди Федератсияи Россия шудагиае дар муддати 30 шабона рӯз бояд ки аз ташхис бигзара, яъне ки бояд аз муоинаи тиббӣ бигзара ва муайян кунад ки бемориҳои ВИЧ-СПИД ё ки нашъамандӣ ва мавҷудияти бемориҳои сироятӣ дар ҳамун шахсият дида нашавад. дар ҳоле ки агар ба ҳамин гуна бемориҳо ягон нафар гирифтор боша, аз Федератсияи Россия ронда мешавад мутобиқи анҳамин қонуни нав. ва як чизи дигарам қайд мекунем ки ин қонуне ки ба имзо расид баҳри шаҳрвандои хориҷӣ аз ҷониби президенти Россия ба кӯдакҳои то 18 солара тааллуқ надорад, яъне ба шахсиятҳое ки 18 сола шидагӣ нестанд тааллуқ надорад ва шурӯъ карда аз 18 сола боло ҳамин қонуна бояд риоя кунанд дар Россия. тамошобинони азиз, ахборотҳои имрӯзаи мо ҳамин қадар буд ва видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.